Срочно пага финали бозии анами Ламборгини Корвет 5 та Е-класс 212, Кадиллак Эскалайт ё хона дар центри шаҳра мемонем. Пага финали бозира рӯзша мемонем. Пага як тайтида мо мегем, ки кадом рӯз я Lexus RX 350 подарка мешавад. Омада пишти мошина тамошо дор, ки мошина чӣ хеле хушрӯя, безеба. Мошинои ман гарени бада. Просто як бор хушрӯгии мошина би, ранг бина, ҳол пар. Так дидӣ, ки соҳиби чӣ хели мошин мешавӣ ва ай чӣ хели мошин мефурӯӣ, дар чӣ хели мошин мешинӣ, ба чӣ хели мошин мегардӣ. Кадом нафаре ки ҳозир медира, 1200 сомон да билет мегира, ҷош як телефон подаркаш меша, бо ҳам қаблетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Любой тад медонед, ки ман мошин метум, мошини ҳалол метум, хай мардум бизана, кайф кунад. Любой апарона мамур азад бига, ки раҳмат, ки соҳиби Ламборгини Корвет шидам. Любой бачаи гапте мошинта мебинад, дила меша, гап битумш мега ё натумш, талхаш мекунад. Стоп, стоп, стоп! Баъд ҳами бозии ма ку ту, брат, агар дар Инстаграм подписчик надошта бошӣ, ку соҳиби 1 миллион подписчик мешавӣ. Ай дасти ма тая мошина мегирӣ, любой одам тра метавона мешиносад. Ҳам 55 сомона даҳам контр кезго билярд расход кардиш ку, ба 55 сомон ту гапзани қишлоқ меша. Зиндагиро ба ҷурабозӣ пеш бурда намеша. Зиндагиро ба риск кардан пеш бурда меша, брат. Ту 55 сомони кисабудагӣ тамоли тамом мешавад, ту соҳиби ҳичи намеша. Зиндагии тра 10 сола пеш мебарад. Вақти мошина задӣ, ман тра салом метавам. Срочно пага финали бозии анами Ламборгини Корвет 5 та Е-класс 212, Кадиллак Эскалайт ё хона дар центри шаҳра мемонем. Срочно тае то пагара вақт дорӣ, ки бидрои, билет бигирӣ. Пага финали бозира рӯзша мемонем. Пага як тайтида мо мегем, ки кадом рӯз я Lexus RX 350 подарка меша. Кадом э брат, ҳами билет гирифта наметонӣ, комментария анаки ки ҳами чӣ қа метонӣ дар зиндагӣ комментария ка, бача, медонӣ, 180 ҳазор сомон зиёд нархи анам Lexus. Ту фаҳмидеси, ба як комментария соҳиби чӣ мешавӣ? Кӯдака ки май да комментария кад, соҳиби BMW ҷиси шид. Барои анам қата метонӣ бидро комментария шапака. Чӣ қа метонӣ комментария бинавис. Ба 55 сомон ту соҳиби Кадиллак Эскалайди. Ҳа, э Кадиллак Эскалайди ура медонӣ, ура Кадиллак Эскалайд намеган, вая лодка меган. Бае ба 55 сомон ту соҳиби лодка мешавӣ, ба 55 сомон ту соҳиби хона мешавӣ, ба 55 сомон ту соҳиби анами Корвет, Ламборгини мешавӣ, ки дар қишлоқтон трака ҷон меган. Ба 55 сомон ту раиси маҳалла мешавӣ, ба 55 сомон ту гапзани қишлоқ мешавӣ. Бидро, ҳаракат ка, ҳозир бидро, билет бигӣ, ҳозир бидро, билет бигӣ. Ба 55 сомон ту камбағал намешавӣ, бой мешавӣ. Просто як бор хушрӯгии мошина би, ранг бина, ҳол пирс, брат, ту чӣ мегирӣ? Ту мошин мегирӣ, ягон шалақ палақ намегирӣ. Ин мошиное ки ҳастанд, ки ин мошино қати мардум клип мекунанд, ин мошино қати мардум, барои ин мошино мардум Дубай суратгирӣ меравад, барои ин мошино мардум орзу мекунанд, ки бишинанд дар дурунаш. Барои анам ҳаракат ки ту ягом 07, ягом чӣ намегирӣ, ту Ламборгини Корвет мегирӣ. Як бор бест ира би, ту дидести, ту соҳиби чӣ хели мошин мешавӣ? Пани хеле мекунӣ, бо сарш мети, маҳкам мешавад. Так дидӣ, ки соҳиби чӣ хели мошин мешавӣ ва ай чӣ хели мошин мефурӯӣ, дар чӣ хели мошин мешинӣ, ба чӣ хели мошин мегардӣ. Ана ки дидести, газават ки бидро, биги, и мошине ҳаста, ки ҳам духтаро да мезева. Ана ка апа, просто ту як бор бес хита ку, хита дар ҳамин мошин ҳис ки, ки ту чӣ хели мошина ҳуй кардӣ. Просто як бор ҳис ки, ки ту соҳиби чӣ хели мошин мешавӣ, апа, чӣ хели мошин мефурӯӣ. Бачае ки гапат метам, меги, ки ҳозир як мошинат мехарам, метам, ё мошинта мебинад, талхаш мекафа. Соҳиби Ламборгини Корвет мешавӣ, соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавӣ, соҳиби анами Е-классҳои 212, ки дона дона чиндаге. Ту просто як бор 212-ра ранг шавӣ, ту 212-ра вид шавӣ, ту 212-ра қад қомат шавӣ, чӣ хели мошинае? Ягон мошини ман рехтагӣ нест. Ҳай, ман мошиное ки мемонам, мошинои девона мемонам. Ҳай, мошиное ки мемонам, мардум бизана, ҳай кина, тута кина, бигард. Охи ҳами хене, ака, охи ман тара чанд бор гуфтам, ки мана съёмка накӣ. Наем қа съёмка киди, съёмка киди, съёмка киди, чӣ шиди? Съёмка накӣ. Охи мана меган, ман я шоуменам, ҳами шоуменам, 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 мегардам, ман я шоуменам. Барои он қа мана съёмка накӣ. Фақат бифдиро фикр ки зиндагита чӣ хеле пеш барӣ, брат. Зиндагира ба гапу чап, зиндагира ба ханда пеш бурда намеша ё зиндагира ба ҷурабозӣ пеш бурда намеша. Зиндагира ба риск кардан пеш бурда меша, брат. Зиндагира ба кор кардан пеш бурда меша. Тия борбес ки зиндагӣ чӣ хелиай. Тия проблема да бизани, я ҷурай барити намеояд, дасти тира намегира, бига ки: «Брат, ман қатитам, доим да бартам». Як рӯз қайтай, 2 рӯз қайтай, ӯ ҳам зиндагӣ дора. Барои ҳам қабра да ҳеҷ ка хафа шидан дар кор неста. Ин зиндагӣ ҳам там як рӯз ёрдам мекунӣ, 2 рӯз ёрдам мекунӣ, там зиндагӣ дорӣ ку. Ҳам хеле барои бифората ки муҳтоҷи ҳеҷ кас нашавӣ, фақат дар ҳаёт бидро риск. Ба 55 сомон ту никакта камбағал нашида ина мешавӣ. Ягон вақт ба 55 сомон ту камбағал намешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби Корвет, Ламборгини мешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби Кадиллак Эскалайд мешавӣ. Ба 55 сомон ту соҳиби анами Е-классҳои 212 мешавӣ. Ба 55 сомон ту бой мешавӣ. Ту фаҳмидаистӣ? Фаҳмиди? Яке омада пишти мошина тамошо дор ки мошина чӣ хеле хушрӯя, безеба мошинои ма гарени бадай. Ҳаракат ки ба як комментария ту соҳиби Лексуси RX 350 меша. Ана ки ту бест фикр ки, мардум. Як минут, илтимос, стоп, стоп, стоп. Ватсапа аввал кафонден, илтимос, сабр кунед. Кадом нафаре ки ҳозир медура 1200 сомон да билет мегира, ҷош як телефон падаркаш меша, бо ҳам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Ҳами боварӣ надори, худат биё, билетота да дастат метан, худат бар дар дури барабан парто, худат бира, бозита бизгарон. А бача, худат дар чишми худат, худат дар дасти худат бовар накунӣ, значит, мада дар ҳаёт бовар намекунӣ. Гуфтум кам лодкара айдуруни об бировардему, ҳами тра хоб хезонда натонистем. Як бор бихе, 2025 шидагиай, 25-ам нимаш гузашт, уже 2 рӯз пас 26 мешавад, то ҳолиам хови. Як бор ақибта нигоҳ мекунӣ ки ҳеҷ чӣ надорӣ. Ҳамин мегӯянд ки марда ка то синни 40-солагиша ягон чӣ мекунад, то синни 40-солагиша ҳеҷ чӣ накард, ҳеҷ чӣ намекуна оянда дальше. Барои анам қа ҳаракат ки бидро бики то синни 40-солагӣ. Та як бор бе сию чанд рафтагию ҳеҷ чӣ надорӣ. Ҳам хастай. Ҳаракат ки дар зиндагӣ, ҳаракат ки. То ҳаракат накунӣ, ягон чӣ намешавӣ. Нигоҳ ки шоҳҷоиза дута Корвет, Ламборгини, Кадиллак Эскалайд ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига Е-класси 212. Э бача, Е-классҳои 212 ки овардагим, дона донаи, хеле чинда чинда, хеле шалақ палақ нест. Любой тад медонед ки ман мошин метум, мошини ҳалол метум, хеле мардум бизана, кайф кина, пага раҳмат бига. Любой апамон аму, любой апамона мамура зад, бига ки раҳмат ки соҳиби Ламборгини, Корвет шидам. Як бор бес мефурӯӣ, айдуруни чӣ хеле мефурӯӣ. Одами гапте аввал мошинта нигоҳ мекунад, талхаш мекафад, дила мешавад ки амира ман гап битам ё натам. Любой бачаи гапте мошинта мебинад, дила мешавад, гап битамаш мега ё натамаш, талхаш мекунад. Бо на меса фикр мекунад, ҳами духта нахеза, мега ман дая мошин бихарам. Фаҳмидӣ? Пешхоям хеле фикр мекунад. Любой бачаи гапте тра мебина, апа ба ин мошин ку меса, худ ба худ фикр мекунад: ҳозир ман да гап битам, то нахара, бигӯяд ки мошин та як бор би, ҳозир мерам, дутаи дигаам хеле мошинат мехарам. Баъдам қа изоӣ мекаши. Барои анам қа нигоҳ ка, ҳаракат ки, будро соҳиби Ламборгини, Корвет, соҳиби самолёт, соҳиби ракета мешавӣ. Мезанӣ ба 55 сомон, соҳиби ракета мешавӣ. Реально, ғайри ҳам дута дар Душанбе нестай тари мошин. Любой, любой ҷо бра, мешиносанад любой. Баъдаи ҳами бозии ма ку ту, брат, агар дар Инстаграм подписчик надошта бошӣ ку, соҳиби 1 миллион подписчик мешавӣ. Медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки ин мошиное ки ҳастай, любой ҷо бра, тура мешиносанд, любой кас медона, мешиносад ки ай ки ай. Медонӣ барои чӣ? Барое ки нестай ин мошино дар Тоҷикистон, ду донай. Кадом нафаре ки мезана, ҳами ай дасти ма гирифт, мега ки фалони раби соҳиби хеле шид, ӯ раби соҳиби Корвет, Ламборҷини шид, ӯ раби мега соҳиби Кадиллак Эскала шид. Ай пишти ҳами сайти ма, брат, хеле популярный мешавад, бо блогер мешавад. Ҳами ма ҳам мошин метам, ҳам як блогери нав меброрам. Ҳами любой бозие ки ман мемонам, любой мошине ки ман мемонам, дар дури шаҳр любой кас ӯра мешиноса. Медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки мошиное ки ман мемонам, хеле дона дона, чинда чинда мемонам. Бароям ҳама медонад ки мошинои бозии Абдуллоев ТВ, мошинои бозии Меҳровар. Ва э бача, ҳамин мошинмон, мошини нормальныймон, мошини гаренимон ки мардум бизана, мардумам популярный шава. Бо ҳамин мезани мошина, пишти мошин блогер мешавад ё офиза мешавад, ё офиз мешавад, брат. Медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки вақте ки ай дасти ма тая мошина мегирӣ, любой одам тра медона, мешиноса. И гарени плюсе да популярный шиданда 1 миллион, 2 миллион одам мешиносад озод. Вақте мошина хонатон бурди, брат, любой мошин спори ма миллионай. Любой брана видеои ман миллион. Медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки анира дастгирӣ, анира боварӣ, анира братанои нар меган, анира апои зиндадил меган, ки любой кас дастгирӣ мекунад. Любой видеои ман миллион, миллион. Э бача, дар ягон ҷо набуд, ки бозӣ миллион рава. Ягон одамизод то ҳозир як каса бугӯ, ки бозиш миллион рафтага, ма бугӯм, кайфи бад кунам. Барои миллион задан ку дила гурда дар корай. Аввал ҳазор раҳмат бани нафарое, ки дастгирӣ мекардагӣ, гуфтан дар корай. Фаҳмидӣ? Ҳазор раҳмат ҳаматонда, ки любой видеои ман миллион, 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 миллион. Медонӣ ба чӣ хотир? Ба хотире ки ман брато дорум, ман апо дорум. Мегӯм, ки кадом нафаре ки мошини маро зад, ё офиз меша, ё офиза меша. Барое ки популярный мекунем мошина, любой одам медона, мешиноса, ки дар канали май. Любой кас медона, ки бозии Абдуллоев ТВ дай. Любой кас медона, ки мошини фалони ай. Мегам, ба копия накунед. Хайм, бечора меҳнат мекунед, шумо ча пишти копия мекунед? Шумо хай камтарак дигаргун кунен, мо бигӯем, ки о, ин бечора, хаям бечора камерачи ма идея мекунад, идея мекунад, мерем, копияш мекунад. Э, худо бигиратам идеята ба ҷое, ки ҳамон кас дига да ту нақл мекунӣ. Чӣ кор мекунӣ? Нақл наку. Охе, ман мезанам, бес нав боидум назан. Ман тра гуфтум, нақл наку. Охи, просто та гашта инамҷа бозӣ карда, қатии бача тай и дарахта шита, қати бача тай у дарахта шита, лави овда у лави овда, ҳамн 55 сомона расход карда гаштаи ку, брат. Худо бигирад, то кай тра ёд битам, ки бихе, бача, миёнта кор фармон, як кор бикида зиндагӣ. Ӯ 55 сомоне ки сабудагӣ тамоли тамом мешавад, ту соҳиби ҳечи намешавӣ. Бихе, миёна биҷимона, бача, мо мардаке, марята мо. Ай мардак, ай мардак меган, берун ай хонаи рост меган. Медонем ба чӣ хотир? Ба хотире ки мардак ҳами саҳар меша, айду мирис хирусии зиндагӣ меша, ки бояд зиндагиро пеш бара. Ау билярдбозиву ау кезгозаниву контрзанӣ фоида нест. Ҳамн 55 сомона даҳам контр, кезго, билярд расход кардиш ку. Ҳамон да 55 сомон да як билет мегирифтӣ, ту соҳиби анами Корвет, Ламборгини мешидӣ, соҳиби Кадиллак Эскалейд мешидӣ, соҳиби хона дар центри Душанбе мешидӣ. Ҳолиам вақт ҳасте, ки бидрои билет бигирӣ, брат. Ҳолиам вақт ҳасте, ҳолиам шанс ҳасте, ки бидрои билет бигирӣ, ки ту соҳиби анаи мошино бошай. Як бор бес динангӣ корота фикр ки он ҳамн расход кардӣ, ягон фоида надидӣ. Анам қаразходи кардагит, 55 сомонш да билет мегирифтӣ, соҳиби Ламборҷини Корвет мешидӣ, соҳиби Кадиллак Эскалайд мешидӣ. Ана ин рақамҳои 14 14-ро мебинӣ, Душанбе Сити, Ватсап, любой чи дора. Ҳолиам шанс ҳастад, ки бидрои билет бигирӣ. Ҳолиам вақт дорӣ, ки метавонӣ билет бигирӣ, брат. Медонӣ ба чӣ хотир гуфтестам? Кое, бача, зиндагӣ тира 10 сола пеш мебарад, тира бои қишлоқ мекунад, тира гапзани қишлоқ мекунад. Ҳол як бор билет бигӣ, вақти мошина задӣ, ман тира салом метавам, тира чӣ хелӣ мекунанд. Барои анамқа шанс ай даст натӣ. Худо нигаҳбон.